хушхабар аз рехтани мӯи сар, баровардани риш, доғи сафед дар пӯст, харобшавӣ, гирифтани вазн, баланд кардани қад танқисӣ мекашед ё дигар мушкилиҳо доред, бо маҳсулотҳои соф савдо роҳи ҳаллро меёбанд. Барои дастрас кардани маҳсулотҳои лозимаатон метавонед ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. Бо соф савдо бошед. Доставка дар шаҳри Москва дар 3 соат ва дигар шаҳрҳо бошад 3 ё 4 рӯз дастрас карда мешавад. рӯз ва хайру шодӣ бошад ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. умедворем ки ҳама каса тансиҳати хонаобод ҳастен. бигзор ҳамеша тансиҳати хонаобод бошен. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи фаро расидани иди қурбон дар ҷумҳурии Тоҷикистон. чандин нафаро дар комментарияҳо ба мо савол доданд ки иди қурбон дар ҷумҳурии Тоҷикистон кай фаро мерасад. бо хабари маркази исломии ҷумҳурии Тоҷикистон, иди қурбон дар ҷумҳурии Тоҷикистон 31 июл ҳафтаи оянда рӯзи ҷумъа фаро мерасад, вале мутаассифона намози ид баргузор намешавад. бо сабаби анҳамин беморӣ намози ида манъ карданд бародарони азиз ва иди қурбон яъне ки санаи 31 июл фаро мерасад. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, бо сабаби ҳамин беморӣ дар 80-90% давлатҳои рӯи дунё масҷидҳои хушона дарҳошона баста карданд. аз ҷумла Арабистони Саудӣ низ барои шаҳрвандони хориҷӣ зиёрати хонаи худоро манъ кард. яъне шаҳрвандоне ки дар ҳудуди Арабистон зиндагонӣ мекунанд, танҳо ҳамон каso метавонанд ба Макка рафта, ба Мадина рафта зиёрат кунанд ё тоати ибодат кунанд. ва барои шаҳрвандони хориҷӣ бошад ҳаҷ кардан имсол манъ шуд бо сабаби анҳамин беморӣ. ва ба ҳамаи шумо бародарон, падарон, модарон, апаҳо, хоҳаро, додарон омади иди қурбона табрик гуфтанем. худованд садҳо соли дига ба тани сиҳату саломатии солим мо зинда бошем ки идҳои рамазон, идҳои қурбона дар якҷоягӣ бо аҳли байти худмон бигзаронем. ва назди худованд дуо мекунем ки ҳамин беморӣ аз саросари рӯи олам несту нобуд шавад. як чизи дигаре ман қайд карданем ки дар комментарияҳои ман савол оиди карантин дар Тоҷикистон шаҳрвандоне ки аз дигар давлат меоянд оё мекунанд ё ки не. касе ки аз хориҷи кишвар ба ҷумҳурии Тоҷикистон дохил мешавад, карантини 14 рӯза намешавад. вай касе ки дохил мешавад танҳо 2 рӯз аз тест мегзаронадш. агар нишонаҳое аз ҳамин беморӣ дар ӯ нафар дида нашавад, ҷавобш метиҳанд. ва агар нишонаҳое аз ҳамин беморӣ дида шуд, ба карантин равона карда мешавад. ва ҳар шаҳрванде ки аз хориҷи кишвар дохил мешавад, дар анаму аэропортҳои дигар давлатҳо вақт пеш аз парвозтон шумо метавонед аз духтур бигзарен, аз тест бигзарен ва коғази ана ҳамун духтура катитон миёрен, дар иҷа аэропорта нишон метиҳен, аз тестгузаринам озод мешавен, аз карантин рафтанам. инак ҳамин буд видеои имрӯзаи мо. як бори дига иди қурбона омадомача ба ҳаматон муборакбод мегӯм ва дар канали юристиҷа обуна шидана фаромӯш намекунем. ягон савол боша инамиҷада ма силкаи инстаграма закрипид мекунем. саволотона даромада дама равон кунем, ба саволои худтон ҷавоб мегирем. ва касое ки ба саволош дер ҷавоб мегирад узр мепурсам, чунки саволо беҳад зиёданд. мо успед намекунем сари вақт ба ҳаматон ҷавоб гардонем. сабр кунем, ба ҳаматон ҷавоб мегардонем. ва канали юристиҷа ба 93 000 расид. обуначиёш 1000 раҳмати хидмат ба ҳаматон расонданем. иншааллоҳ як дастгирии дигар кунем ба 100 000 мерасонем.